Даври навбатии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дар Кӯлоб Арена дастаҳои Равшани Кӯлоб ва клуби марказии варзиши Артишро ба ҳам овард. Бояд бигӯем, ки Равшан дар даври гузашта шикаст хӯрд ва клуби марказии варзиши Артиш бошад, бозии худро бо ҳосилот мусовӣ анҷом кард. Аммо дар Кӯлоб Арена мо Масъуд Назарзодаро намебинем ва то ҷое ки овозаҳо ба гӯши мо расиданд, аллакай ӯ бо хоҳиши худ маснади худро тарк кардааст. Аммо майдон чизи дигар аст ва бояд бигӯем, ки ҳам Равшан ва ҳам клуби марказии варзиши Артиш барои бурд дар ин бозӣ ангезаҳои дигар доранд. Ва ин нуктаро ҳам бояд зикр кунем, ки клуби марказии варзиши Артишро дар ин бозӣ сармураббӣ, аниқтараш иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ Шамсиддини Қосимов роҳбарӣ мекунад. Бибинем, ки чӣ мешавад. Равшан ва мухлисон ду мафҳуми ҷудонашавандаанд ва имрӯз низ Кӯлоб Арена моломоли мухлисон буд. Аммо ба қавли бархеҳо, даҳҳо нафари дигар бо ин иллат ба варзишгоҳ намеоянд. Ҳамин бозиҳои бошгоҳи Равшан дар як вақте баргузор шавад, ки то ин ки ҳамин соягӣ шавад ҳамин стадиона, ҳама мухлисо дар ҳаминҷа сарҷамъ шаванд, Равшанро дастгирӣ кунанд. Чаро бисёри мухлисон намеоянд, чӣ? Мухлисонро барои мақсад дастгирии дастаи Равшан пешниҳод мекунем, мегӯем, бием, мегӯяд, ки не, афтова, мо уҷа мақсад дар афтовӣ шита наметавонем, ягон кас мақсад намеояд. Боз бинем, ки шумораи мухлисон хеле кам аст. Агар ҳамин светҳои ҳамин стадион нағз боша, мақсад соягӣ боша, ҳама мухлисо ба дастаи Равшан ба стадион меянд, дастаи дӯстдоштаи худро дастгирӣ мекунанд. Хуб, бохте ки аз Бохтар дошт, чӣ гуна қабул кардем? Бохте ки аз Бохтар дошт, хая ки и футбола, ира ягон чӣ гуфта наметавонем. Аз ин бозӣ чӣ умед дорем? Ғалаба, ғалаба. Ҳама якҷоя бояд ғалаба бигӯянд. Ман мухлиси ашадии ҳами Равшани Кӯлоб ҳастем. Ака, чӣ пешниҳод дорам? Пешниҳодам ҳамие, ки мехоҳем, ки мо ҳамаи мухлисо аю тарафи рӯбарӯи ҳамун чи мухлисӣ кунем. Аз сабабе ки хай ҳаво гармай, афтобай, мо амра наметавонем чӣ кунем. Мо ака ҳамин бародара тасдиқ мекунем гапоша, ки ҳамин чароғакҳоро ҳамаро фурӯзон кунанд. Ояндаш мо дар шав хеле ки бисёр одамо дар коранд, наметавонанд омада. Агар мо баъди шом агар бозиёро монанд ку, пиру барно ҳама мо иҷо омада, дастаи худмона ку мухлисӣ мекунему дастгирӣ мекунем. Мо инҷо барои ғалабаи дастаи Равшан омадем. Мо мехоҳем, ки дастаи Равшан ғалаба кунад. Равшан ба пеш! Манам мухлисони ашадии дастаи Равшан нигоҳ накарда ба оне ки ҳаво чанд дараҷа гарм аст, албатта, ба дастгирии дастаи дӯстдоштаи худ омадаанд ва онҳо умедвор ҳастанд, ки Равшан имрӯз ғалаба мекунад. Мо бошем, ба ҳарди дастаҳо барору муваффақият мехоҳем. То ин ки дастаҳо машқи пеш аз бозӣ мекарданд, мо бо истифода аз фурсат бо сармураббии Равшан Тоир Муминов ва сардори дастаи клуби марказии варзиши Артиш Хабир Давлатов атрофи вазъи феълии дастаҳо ва албатта бозии имрӯза суҳбат оростем. Тоир, это спад или что-то другое? Возможно, знаете, всего предугадать невозможно, когда играешь с командами. Если взять последнюю игру с Хатлоном, ну, команда Хатлон вышла и играла от сердца, мы вышли играть на классе. На классе в футбол нельзя играть. Команда, опять же, как и в первом туре, ну, в первом круге, когда мы играли с Хатлоном здесь у себя в Кулябе, имела одну возможность для взятия ворот со штрафного, они забили, выиграли. Сейчас мы что имеем? Опять же, команда Хатлон имеет три атаки, забивает два гола, плюс грубейшая ошибка вратаря, второй гол. Ну, не нашли в себе силы забить и исправить ситуацию. Хотя ребятам я говорил: ну, сколько камбэков вы делаете? Раз камбэк, два камбэк, потом, ну, когда-то эти камбэки могут не получиться. Ну, бывает такое, видите, и посмотрите по болельщикам, даже болельщики немножко отвернулись от команды, то, что команда практически, ну, теряет шансы за бороться, да, с Истиклолом. Ну, это футбол, знаете, еще раз, команда строится годами, не одним днем. Одним днем нельзя построить команду. Есть моменты, где на каких-то игроков надеешься, а игроки немножко подводят. Вот красная карточка дважды получает Абдуфатох, да, дважды получает красную карточку. Амир Сафаров, ну, я не знаю, насколько его вероятность травмы. Только начал понимать, что я хочу, только он начал играть в такой футбол, который полезен для команды. И в итоге травма получил с Худжандом, и вот его уже две игры его нету, и это для нас очень больно. Плюс потеря Коко, да, вот как мы говорим, Коко, да, потеря большая для нас, потому что это нестандартный игрок. Замена его очень сложная, хотя у нас была договоренность такая, что после первого круга, когда идет предложение, мы не имеем права его удерживать. Мы пригласили ряд игроков, да, опять же, у нас парень тоже получил травму, вывернул голеностоп на тренировке, простой эпизод, и сейчас мы не имеем его в составе. Хотя вот он на следующий день уже, вот завтра будет тренировка, он выйдет на тренировку, уже будет готовиться к играм. Есть потери, опять же говорю, невозможно все предугадать, почему такое происходит. Идет подготовка к играм АФК. Ту схему, которую я наигрываю, многим не нравится. Не нравится, потому что говорят: нет, это мы в Кулябе должны играть так, открыто. Так не получается, потому что одним днем сегодня играть так, завтра играть так тоже не получится. Поэтому основная задача, это первая из задач, которая была, это была подготовка команды к АФК, да, чтобы там выступить достойно и выйти из группы. К этому мы стремимся. То, что мы будем бороться за самые высокие места, это однозначно, потому что здесь для Куляба больше ничего не приемлемо. Случаем хочу обратиться к всем болельщикам. Да. Ну, во-первых, я тогда извинился за плохую игру, то, что мы играли в Хатлоне. В общем, она не такая была плохая игра, да, сказать. Ну, просто, наверное, в тот день Хатлон какой-то невезучая команда для Равшана. Вот на протяжении 3 лет последних Равшан просто не может обыграть Хатлон. Чем связано? Неудобный что... соперник. Неудобный соперник, да. Может быть, придет момент, когда 3 года подряд Равшан будет обыгрывать Хатлон, и Хатлон не будет обыгрывать Равшан. Да? Такой тоже момент придет. Поэтому ко всем болельщикам, истинный болельщик – это тот, который поддержит команду всегда. Не тот, который болельщик, если команда проиграла, да, и начинает давление на ребят, давление на тренеров, на руководство. Все. Ну, это футбол, понимаете, бывает такое. Поэтому во всем мире такое бывает. Бывают спады, бывают подъемы. Самое главное, чтобы у нас спадов не было на концовке чемпионата и в играх Кубки АФК. Масъуд Назарзодаро намебинем дар клуб. Баъди нокомиҳое, ки дар Ҷоми Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Истиқлол ва бозӣ бо Файзканд ва ҳамчунин мусоҳиба бо Ҳосилот, хоҳиш кард, ки дигар бо тим кор накунад, ва мо иҷоза додем, ки аз идомаи кор даст кашад. Яъне ин гуфтан мумкин аст, ки расман истеъфо дод? Расман истеъфо дод. Хуб, пас даста дар кадом ҳолат аст? Дастаро то ҷое ки медонем, албатта, Шамсиддин Қосимов ба Кулоб овардааст. Шамсиддин Қосимов ин нафаре ҳаст, ки аз даврони футболбоз буданаш ва то мураббӣ буданаш ва дар як марҳилаи сармураббии тим ҳам буд ва бар ҳамаи бозиҳои боқимондаро бар дӯши Шамсиддин худ гузошта шудааст. Чанд нафар аз бозингароне, ки дар ҳайат бозӣ мекунанд, бо Шамсиддин Қосимов дар собиқ бозӣ кардаанд. Ин ба нафъи кор аст ё ки баръакс? То ҷое ба нафъи кор аст ва дар ҳолатҳое мешавад, ки бояд ки мураббӣ камтарак бо футболбозон сахтгирӣ намояд. Шояд ки дар ин ба бадӣ кор аст. Хуб, мутаассифона барои шумо клуби марказии варзиши Артишро андак андак лигаи якум таҳдид мекунад. Хуб, чӣ чораҳо андешидан мумкин аст, ки аз ин ҳолат даста барояд? Дар ҳақиқат, мо имрӯз дар як ҳолате қарор гирифта истодаем, ки ин футбол аст, ин мешавад, як нокомӣ, нобарорӣ пеш меояд ва мо кӯшиш мекунем, ки ҳоло шанси ҳатто ки дар панҷгонаи аввал ҷой ёфтан дорем. Мо каме ҳам бошад, мо шанс дорем. Мо то рӯзи охир мубориза мебарем ва билохира агар ки нашуд ва дар панҷгонаи дуюм ки қарор гирем, мубориза мебарем. Иншоалло, ки мо бояд ки дар лигаи олӣ бимонем. Равшан баъд аз бохти ҳангуфте, ки дар Бохтар дошт, албатта, ба дандонҳои худ, ба қавли ин бозиро албатта қапидан мехоҳад. Муқобили ана ҳамин гуна Равшан чӣ гуна бозиро бояд ба роҳ монд, то ғалаба кард? Дар ҳақиқат, чӣ тавре мегӯянд, характери тимҳо дар чунин бозиҳо Муайян мегардад, то чӣ андоза онҳо метавонанд, ки рӯҳу равонӣ омода бошанд, мубориза баранд. Дар ҳақиқат, ин бозӣ хеле бозии хуб мешавад, барои он ки Равшани Кӯлоб барои ҷойҳои ифтихорӣ мубориза бурда истодааст ва мо ҳам муборизаро барои дар панҷгона ворид шудан, ва имтиёзҳо барои ҳарду тим хеле заруранд ва фикр мекунам, ки бозӣ хеле хуб мешавад. Бозӣ бо дақиқаи хомӯшии нисбати гиромидошти фавтидагони фоҷиаи мудҳиши чанд рӯз қабл дар Кӯлоб рух дода оғоз шуд. Чунончи интизор мерафт, бозӣ бо ҳуҷумҳои Равшан оғоз гардид, аммо пештоз бояд бигӯем, ки дар як қисмати калони бозӣ ин ҳуҷумҳо ягон нафъ наоварданд. Клуби марказии варзиши Артиш низ гоҳ-гаҳ аз худ дарак медод. Ягона ҳолате, ки дар қисми якум дар хотирҳо монд, ин дар ҷаримагоҳи ҳариф афтидани бозингари Равшан буд, ки ба андешаи мухлисон ин пеналти буд, аммо довари асосии бозӣ Абдулло Давлатов дар ҳукми худ қотеъ буд. Қисмати якум ба ҳамин минвол анҷом шуд. Дар қисмати дуюм Равшан таҳоҷумро сари дарвозаи Суҳроб Хуҷа Юсупов дучанд кард, зеро баъди як мусовӣ бо Хуҷанд дар ҳамин майдон ва бохти шармовар аз Хатлон дар Бохтар дар даври гузашта, Равшан ба қавли боз ҳам мухлисон ҳуқуқи мусовӣ ва бохт надошт. Болотар аз дақиқаи 70-уми дидор Равшан туби кунҷии навбатӣ кор кард ва онро сарбони даста Холмурод Назаров бо сар вориди дарвоза кард. Дар раванди ин қисмат як гурӯҳ аз блогерони ватанӣ, ки барои кӯмаки осебдидагони шаҳри Кӯлоб омада буданд, вориди варзишгоҳ шуданд. Салом алейкум! Аввал мехостам расонам ба кулли тамошобинони футбол, ба кулли мардуми шарифи Кӯлоб. Мо иқдом гирифта будем, ки якчанд ҳодисае, ки якчанд рӯз пеш дар Кӯлоб шудагӣ буд, ки зарари ҷонӣ ва зарари моддӣ овардагӣ буд, хостем як камакак саҳми худамонро гузаронем. Имрӯза коре, ки тасмим гирифтем, онро анҷом додем ва фаҳмидем, ки имрӯз футбол будааст. Мехостем омада бо мардуми шарифи Кӯлоб ҳамшарик шавему бозии футболро тамошо кунем. Пас ба Равшан мухлисӣ доред? Ростӣ, бале, ба Равшан мухлисӣ дорам. Аслан, Бероҷон, ҳамин гуна бозиҳоро тамошо мекунед дар дигар варзишгоҳҳо? Умуман мухлиси футбол ҳастед ё не? Мухлиси футбол ҳастам ва низ ҳарчанд худам низ бозӣ мекунам, аммо бо якчанд дӯстонам, ки аз шаҳри Кӯлоб ҳастанд, якчанд бозии худи дастаи Равшанро тамошо кардагӣ будем. Чанд бори рафтам, не, як бор дар Кӯлоб буд, ду маротиба дар маркази варзишӣ, ки дар шаҳри Душанбе аст, дар он ҷо тамошо кардем. Бениҳоят хуб гузаштам. Бозӣ маъқул шуда истодааст? Албатта, бениҳоят. Ин атмосфераро бинед, чӣ хуб аст. Бо киҳо омадем, Бероҷон, ба Кӯлоб? Бо гурӯҳи блогероне, ки аз мо ассотсиатсияи блогерони худро дорем, бо онҳо омадем. Ҳама каса шумо метавонед шоҳид шавед, бо онҳо ҳамсӯҳбат шавед, метавонед бубинед. Дар масъалаи бозӣ ба дараҷаи олӣ як муҳити бениҳоят хуб ташкил карда шудааст. Ҳисобро пешгӯӣ кардан метавонед? 2-1. Ба фоидаи Равшан, албатта. Равшан бошад, аз дастгирии меҳмонон илҳоми дигар гирифта, ташаббуси бозиро пурра ба даст гирифт, аммо ҳисоб то охири бозӣ бидуни тағйир монд. Холмурод, чӣ сабабҳое буданд дар Бохтар ва чӣ бозие буд, ки дар ин ҷо хеле бозии хуб буд? Мо баъд аз бохти аз командаи Бохтар роҳбарияти команда, тренерои, мураббиёи даста хуб чӣ фаҳмонданд, ки мо дар се холи дар кори ҳамин бозӣ ҳамаи чиро ҳал мекунад. Баъд аз ин бозӣ, насиб карда боша, бо дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ бозӣ дорем. Тайёра хуб мебинем, ки бо Кӯктошам ғалаба кунем. Хон, мо дар бораи ҳамин голи задаат нақл ки бисёриҳо ҳамчун сарбони даста аз ту ҳамин гуна голро, ҳамин гуна бозиро интизор буданд. Баъд аз бозии Бохтар, ки мо бохтем бозира, камтар нофаҳмиҳо бо роҳбарияти даста буд, бо бозингарони даста. Мо гапҳои зиёде шунидем, не ки мо ҳаракат кардем, ки ҳамун бохти кардагимона ислоҳ кунем. Ҳаракат кардем, ки ислоҳ кунем, не ки ҳам хелам шуд. Дастгирии мухлисонро эҳсос кардем? Дастгирӣ беҳтарин аст. Аз ба фикри ман, аз мухлисои Равшана дигар ҳеҷ хеле мухлис беҳтар нест. Саломат бошед, муваффақият. Раҳмат. Трудная была, да, победа? Очень трудная. Трудно от того, что вроде контролировали матч, но завершающая стадия отсутствовала. Команда ЦСКА очень грамотно оборонялась. Только вот видите, в конце, когда мы забили гол, они немножко раскрылись. У нас еще было два момента для взятия ворот. А до этого они, ну, я думаю, что играли, наверное, надеялись на то, чтобы выйти на контратаку, и на ничью их устраивало, я думаю, что. Поэтому, если взять в целом, то это был последний шанс ЦСКА для того, чтобы попасть в пятерку. Поэтому очень тяжелый матч, и из-за этого такая нервотрепка. Первый тайм вообще у вас не получилось. Что сказали ребятам в раздевалке? Я еще раз говорю, первый тайм получился, завершение стадии не получилось. Посмотрите, процент контроля мяча, все передачи, все то, что мы задумали, было, острие не было. Поэтому, ну, травмы, красная карточка, ну, я думаю, что капитан сегодня свое слово сказал, забил решающий гол, и мы выиграли. Это дает уверенность в следующем матче? Конечно, мы сейчас, я думаю, что сейчас еще ребята, которые были травмированы, которые были на карточке, я думаю, сейчас они войдут в игру, и я думаю, усиление будет у нас. Какой-то период у нас очень тяжелый прошел, значит, то, что вот травмы, вот это, не знаю, что это было. Ну, я призываю всех болельщиков, чтобы нас поддерживали, мы будем давать результаты. Удачи вам. Спасибо. Дигар бора ба маснади сармураббигӣ баргаштед. Дар вазифаи иҷрокунандаи вазифа ҳастам. Чӣ шуд, ки гол сар додем? Ба ҳар сурат, хеле хуб бозӣ карданд бачаҳо, хеле хуб муҳофизат мекарданд, аммо ба ҳар сурат. Чӣ вазифае ки дар пеши дастаи худ гузошта будем, аз уҳдаи ҳамаи кор баромадан, хуб бозӣ кардан. Ман аз бозии бачаҳо миннатдорам, вале дар стандартҳое ки мо дар дохили ҷои либос ивазкунӣ гуфта будем, ки бозингарҳо ки бо ки бояд дар вақти стандартҳои зарбаҳои кунҷӣ, зарбаҳои ҷаримавӣ ки бозӣ мекунад, як иштибоҳи хатое, ки мо Жанро бо капитани даста монда будем, ки бо ӯ як ба як бозӣ кунад, аз уҳдааш набаромад, аз ин сабаб гол хӯрдем. Панҷгонаҳо ҷудо мешаванд. Чӣ бояд кард ҳамакнун? 100% ин бохт барои мо хуб набуд. Мо танҳо барои ғалаба инҷо омада будем, вале афсӯс, ин футбол аст, дар футбол ҳар чиз шуданаш мумкин аст. Муваффақият барои шумо. Дӯстони азиз, мо дар охири барнома хостем бо Ғайрат Мираҳмадов ҳам ҳамсӯҳбат шавем атрофи чанд бозии охири даста, ки албатта бояд бигӯем, ки чандон ҳамвор набуданд барои дастаи Равшан. Ғайрат, аз бозии бохте, ки дар Бохтар буд, то ин бозие, ки дар ин ҷо ба ғалаба анҷом ёфт, чӣ фарқиятҳое дар даста дида мешавад? Аввало, салом алейкум. Ғалабаи навбатиро ба ҳамаи мухлисон табрик мекунем. Баъдан фарқияти хеле ҳам бисёр дошт. Дар бозие, ки бо Хатлон мо бозӣ кардем, умуман бозӣ накардеам бигем мешавад, чунки дар он бозӣ ягон чиз дида намешид, ягон футбол дида намешид. Барои ҳамин имрӯз, чӣ хеле ки худтон шоҳид буден, даста ба як тайёрии хуб баромад, як хуб баромад кард, барое ки дар пеши даста мо задачо, вазифаи калон гузоштаем. Барои ҳамин дигар ақиб шиштан кори мо нест. Гуфтан мумкин аст, ки ҳамакнун Равшан дар панҷгонаи аввал ҷо гирифт ва ҳадафи дигар, албатта, боз барои чемпионӣ мубориза бурдан. Албатта, як 90% ҷо гирифт бигем мешавад ва бозиҳо аз пешанд. Аз пеш мо бо дастаи Куктош бозӣ дорем, ки тими пурқувват аст. Барои ҳамин то охир бозӣ мекунем. Вақте ки дар охир мебинем, ки мо дар панҷгонаем, дар ҷои дуюмем, сеюмем, якумем, баъдан баъд мо метавонем ба овози баланд бигем, ки мо дар панҷгонаем. Хуб, чанд нафар аз бозингароне, ки дар ин бозиву дар бозии пешин бозӣ накарданд, фикр мекунам, ки дар бозӣ бо Куктош ҳамакнун бозӣ мекунанд. Акнун баъзеаш бозӣ мекунад, баъзеаш лат хӯрдагӣ. Барои ҳамин бозингарони нағзи мо, ки Амирҷон Сафаров, ки ними дастаро бозиша пеш мебарад, як лати вазмин хӯрдагӣ. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем, ки агар хуб мешид, ки созтар мешид, дар бозии Куктош бозӣ мекард, бо хубтар мешид. Аз бозии имрӯзаи бачаҳо бозии кӣ маъқул шуд? Аз бозии имрӯзаи бачаҳо ҳамаш нағз бозӣ кардан. Вақте ки команда ҳама каса бозӣ мекунанд, як бозии хуби ҷолиб нишон медиҳад. Барои ҳамин имрӯз ҳама бачаҳо меҳнат карданд, заҳмат кашиданд, як бозии хубам нишон доданд. Мехостам дар бораи таъмини таъмири варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб ҳам чанд ҳарф мегуфтед. Дар кадом ҳолат ҳоли ҳозир қарор дорад ва омодагиҳо ба ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё чӣ гуна аст? Чӣ хеле ки худтон мебинед, ҳама ҷо шикастагӣ соз кардистем. Мо имрӯз стадиони Кӯлобро, шаҳри Кӯлобро яке аз беҳтарин стадионҳои Тоҷикистон мекунем, барое ки мо ҳамаи нақшае ки мо кашидем, равшаннамоиву таблову дигаву столои мештанӣ мулоим, курсиҳои мештанӣ мулоим, ҳамаи ҳамин ба Кӯлоб меояд. Барои мо чӣ хеле ки ваъда кардем, ки мо дар Кӯлоб бо дастгирии спонсорро, албатта бо дастгирии Ҳоҷи Шариф, ки хеле ҳам заҳмати бисёр кашидааст, таи 3 сола ки ба Кӯлоб заҳмат киста, дастгирӣ киста. Раҳмат ба ҷиноби Ҳоҷи Шариф, ба АМ Групп, ки моро, ба ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, ки моро дастгирӣ кистанд. Барои ҳамин мо гуфта будем, мекунем, пеш мерем, пеш мерем, пеш мерем. Ақиб раи мо нест, фақат мо обод кунем. Мора чӣ хеле ки мегӯем, модармон барои ободкан зоидааст. Бисёр хуб. Яъне гуфтан мумкин аст, ки бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо эҳтимолияти хеле зиёд дар ин ҷо мегузарад? Албатта, мо ба як боварии калон, иқа заҳмате ки мо кашидесем, мо имрӯз фикр мекунем, чӣ хеле ки пештар гуфтам, аз яке майдонҳои беҳтарини Тоҷикистон мешавад, ки ма умедворам, ки бозиҳои тими миллӣ метавонанд дар инҷа бигзарад. Барои имрӯз мо чӣ хеле ки мебинем, майдон дар сатҳи баланд аст, ҷои нишастшам соз мешавад, ҷои либосивазкунӣ, рӯшанӣ, табло, ҳамаи чиз вақте дар шаҳри Кӯлоб мешавад. Ин як орзуи кӯдаконаи ма буд, ки дар шаҳри Кӯлоб ҳамин чизо шавад. Мо боварӣ дорем, ки орзуи кӯдаконаи Ғайрат Мираҳмадов албатта амалӣ мешавад ва Кӯлоб Арена яке аз варзишгоҳҳои беҳтарини Тоҷикистон хоҳад шуд ва ғалабаро барои кулли мухлисони дастаи Равшан табрику таҳният мегӯем. Дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.